салом дӯстон, умедворам ки хубу тансият ҳастед. Дар навори имрӯза оиди 7 аломате ки ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунад ба шумо маълумот медиҳам. аллакай бисёриҳо медонанд ки ғадуди сипаршакл яъне штевидная железа дар организм беҳад роли муҳимро мебозад. хусусан гормонҳои ғадуди сипаршакл тамоми организмро метавонанд ки идора кунанд. ҳангоме ки норасоии ҳамин гормонҳо дида мешавад, дар организм проблемаҳо низ пайдо мешавад. ин аломатҳо метавонанд ки оддӣ бошанд, вале бисёриҳо гумон намекунанд ки аз ҳисоби ғадуди сипаршакл шуда метавонад. аломати якум ин хастагӣ ва беқувватӣ. ҳатто ҳангоме ки шумо шаб нағз хоб мекунед, субҳ ҳангоме ки бедор мешавед, аллакай худро хаста ҳис мекунед. қувват надоред, мадор надоред, ягон кор кардан наметавонед. ҳатто хуш ягон кор кардан надоред. ин метавонад яке аз нишонаҳое бошад ки ғадуди сипаршакли шумо нодуруст кор мекунад ё ин ки гормонҳои ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунанд. аломати дуюме ки нишон медиҳад ғадуди сипаршакли шумо нодуруст кор мекунад, ин аз ҳад зиёд вазн гирифтан ё ин ки аз ҳад зиёд хароб шудан, яъне тағйир ёфтани вазн. ҳангоме ки шумо диетаҳо мекунед вале хароб намешавед, ё ин ки аз ҳад хӯрокхӯриятон нағз аст вале фарбеҳ намешавед, ин метавонад нишонаи нодуруст кор кардани ғадуди сипаршакл бошад. аломати сеюм ин мушкилот бо кори дил, яъне метавонад ки тапиши дил бениҳоят тез шавад, ё ин ки аз ҳад суст бошад, ё ин ки номураттабии кори дил дида шавад, бо забони дигар мегӯянд нарушени сердечного ритма дида шавад. ин низ яке аз нишонаҳои он аст ки ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунад, ё ин ки гормонҳои ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунанд. аломати чорум ин тағйирёбии ҳолати рӯҳӣ, яъне аз ҳад зиёд асабонӣ шудан, тез гирья кардан, бехобӣ кашидан метавонад ки нишонаҳои нодуруст кор кардани ғадуди сипаршакл бошад. аломати панҷум ин мушкилот, яъне проблемаҳо бо пӯст, мӯй ва нохунҳо доштан. яъне ҳангоме ки ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунад, метавонад ки пӯсти рӯй, пӯсти бадан хело хушк шавад. мӯйҳо бениҳоят мерезанд, сифаташон бад мешавад, мешикананд. нохунҳо тунук мешаванд, нохунҳо мешикананд тез. аломати шашум ин тоқат накардан ба гармӣ ё ин ки хунукӣ. бисёри ҳолатҳо мешавад ки дар вақти гармӣ бисёри занҳо бениҳоят хунук мехӯранд, дасту пояшон ях мекунад, ё ин ки ҳангоме ки хунук ҳаст бениҳоят гарм мешаванд, тоқати гармӣ надоранд, нафас танг мешаванд аз ҳисоби гармӣ. ин ҳам метавонад ки нишонаи нодуруст кор кардани ғадуди сипаршакл бошад. ва ниҳоят ҳафтум ва бениҳоят аломати муҳим ин халалдор кардани организми зан ба ҳомиладорӣ. яъне ҳангоме ки ғадуди сипаршакл нодуруст кор мекунад, гормонҳо вайрон шудагӣ ҳастанд, корашон нодуруст ҳаст, метавонад ки давраи ҳайзбинӣ нодуруст шавад, яъне задержка пайдо шавад, инчунин овуляция нест шавад, ҳомиладорӣ пайдо нашавад, ҳомиладорӣ нашавад умуман. аз ҳамин сабаб вақте ки дар шумо яке аз ҳамин нишонаҳо дида мешавад, хубтараш ки аввал ба духтур муроҷиат кунед, баъдан баъд аз ташхиси ултрасадо ҳатман гормонҳои ғадуди сипаршаклро санҷед, чунки маълумоти муҳимтарин ва асосӣ танҳо гормонҳо ба шумо медиҳад ки маълум мешавад ки шумо гормонҳои ғадуди сипаршакл дуруст кор мекунанд ё ин ки не, проблема дида мешавад ё ин ки не. аз ҳамин ро вақте ки дар шумо яке аз ҳамин нишонаҳо дида мешавад, шумо дар аввал бояд ки ба духтур муроҷиат кунед, чунки ҳаст нишонаҳое ки дар боло зикр карда шуда нишонаҳое ҳаст ки метавонад ки дар дигар бемориҳо низ дида шаванд. аз ҳамин ро хубтараш мешавад ки аввал таҳлил мегузаред, гормонҳои худро мебинед ки чӣ гуна кор мекунанд, баъд ба табобат шурӯъ мекунед. бе ташхис, бе ягон хел анализ ё ин ки ташхиси ултрасадо худмуолиҷа накунед, ҳатман ба духтур муроҷиат кунед. умедворам ки навори имрӯза ба шумо писанд омад. чун ҳар вақта обуна шуданро фаромӯш накунед ва фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед. саломат бошед.